ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон. Аввалан бар шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. Баъдан имрӯз панҷшанбе 28 сентябр дар бораи қурби асъор маълумот медиҳем ки $100 баробар ба 1096 сомонӣ ва ҳамчунин 100 евро баробар ба 1155 сомонӣ. дӯстон, имрӯз хабар ки бад ҳаст дар описионияи видео диден. Барои ҳамин ма аз шумо хоҳиш наметонем ки дар видео лайк монед ё ки ба канали мо подписатсия кунед. имрӯз ихтиёр доред, буфаратона монед, нафаратона ҳичи. Ва мутаассифона рубли русӣ поён рафт ва 1000 рубл баробар ба 113 сомонӣ. Оббо, ана ҳамин хабари бад мон чикор мекуна? Лайки мора, подписатсияи мора нобуд мекуна. Хабо ихтиёр дар дасти худтон, буфаратона ҳамин бародаратона қадр кунед. Ва бо хоҳиш як бародар 100 лира баробар ба 40 сомону 37 дирҳами тоҷикӣ мебошад. раҳмат барои тамошо. Бар шумо саломатӣ хоҳон ҳастем. Умедворем ки рубли русӣ боло шавад. Чӣ хеле гуфтем, маҷбур нестен лайк ё подписатсия. Ихтиёр дорен. Худо нигаҳбони ҳар яки шумо бошад.